гуллоза шавҳар кард. чаро дӯстонаш Сабринаи Назрӣ, Софӣ Чортаяк ва Фараҳнозӣ Ҷамшид дар паҳлӯяш нестанд? домод кист ва чаро дар ягон мусоҳиба то имрӯз исми доводшавандаро қайд накардааст? дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонем ҳозир мошини комфортни ёфтан барои гузаштани хати сарҳад, яъне граница бениҳоят мушкил аст. мо як ширкати бародарои худмон тавсия метавонем ки ширкати бениҳоят арзона ва шафёрои хуб аст. ва рақамое ки дар рӯи экрани худи ҳозир занг биза, ҳатман скидкаи хуб мекунатон. ва як чигар ногуфта намонад ки мошинои комфортни мошинои хуб аст. рӯи экран дар рақамҳо занг бизанед, ба шумо роҳи сафед. ҳарфи эс сангалии ҷӯ маро ба хотири нами ҳунаром каш кардаю оғилша холӣ кардай. ҳамтане гуллоза шавҳар кард. ин хабар асос дорад ё на? чаро дӯстонаш Сабринаи Назрӣ, Софӣ Чортаяк ва Фараҳнозӣ Ҷамшид дар паҳлӯяш нестанд? чӣ магар онҳоро хабар накардааст? чаро сарояндаҳои номдори кишвар дар тӯи ӯ ҳузур надоранд? шояд ин реклама бошад ё сабти нави Гулноза аст ки касе инро пешгӯӣ карда наметавонад. аммо дар тоpi Инстаграм фақат исми Гулноза ва навори арӯсиаш чарх мезанаду чарх. Гулноза Хоҷаева дар ҳақиқат журналист аст ва ӯ дар баробари ин касб мисли садҳо ҳунарпешаҳои театру кино аллакай ҳунари актрисагиаш хеле бой аст. хусури ман исми Гулнозаро номдор кард. аллакай тамоми Тоҷикистон ин духтараки сторагард ва маҳингуфторро дӯст доштанду дӯст медоранд. андешаҳо атрофи тӯи арӯсии Гулноза хеле зиёд, вале дақиқан гуфта наметавонем ки асоси воқеият дорад ё на. домод кист ва чаро дар ягон мусоҳиба то имрӯз исми доводшавандаро қайд накардааст? шояд хайб бошад, яку якбора ҳеҷ вақт наметавонад тӯи арӯсӣ барпо гардад бидуни овоза. инро муайян мекунем ва рӯзҳои наздик интизори хабарҳои ҷолиби мо бимонед. ба канали мо подписатсия намудану лайк гузоштану комментарияи зебо намуданро фаромӯш назозед. бо мо бимонед.